Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай шаби 9 апрел турнири UFC 273 баргузор мегардад ва дар гирду атрофи ин турнир бисёр корҳо рух дода истодааст ва имрӯз мо барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳои ин турнирро пешкаш мекунем. барои ҳамид дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворо оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. шаби гузашта иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири UFC 273 бо журналистҳо суҳбат карданд ва мо барои шумо ҷойҳои асосиашро омода кардем ва биён оғоз мекунем аз чемпиони муваққатӣ вазни 61 кг Пётр Ян. ма гуфта наметавонам ки ин кори шахсӣ шудааст, аммо барои ма ғолиб шудан ва камарбандро баргардондан хеле муҳим аст. дар таърихи UFC нест ягон шахсе ки бо чунин таърих чемпион шуда бошад. ин шармандагист. биёин рӯзи шанберо интизор мешавем ва аниқ мекунем ки оё ӯ ҷангвари ҷиддӣ ҳаст ё не. карьераи ма дароз мешавад ва ма боварӣ дорам ки дар оянда ма бо рақибони арзанда муҳориба мегузаронам. агар ки ба рафтори ҳозираи Стерлинг назар кунем, пас ӯ на ба рақиби арзанда ва на ба мард монанд аст. ма барои ҳамаи кор тайёрам. ӯ чӣ кор мекунад муҳим нест, муҳим он аст ки ма чӣ кор мекунам. ма ғалабаи фавран мехоҳам. фикр мекунем ки агар мо дар ин ҷо бо ӯ вохӯрем, пас мо Стерлинг ва дастаи ӯро дар ҳамон ҷои вохӯрӣ лату кӯб мекунем ва ҳатто рӯзи шанберо интизор намешавем, гуфтааст Ян. ва дӯстон, ин суханҳои Пётр Ян, аниқтараш ин таҳдиди Пётр Янро журналистҳо ба Алҷамен Стерлинг расонданд ва ӯ дар ҷавоб чунин гуфт: мо ҳоло бо ӯ во нахӯрдем, аммо акнун ма бо ӯ вохӯрдан мехоҳам, танҳо ба он хотире ки бинем ки чӣ рух медиҳад. худи ма омодаам ва худро ба даст гирифтагиам, аммо агар ки ӯ берун аз қафас ҷанг ташкил карданӣ боша, пас ма тайёрам. ма тайёрам ки ин корро худи ҳозир кунам ва ма тайёрам ки ин корро рӯзи шанбе кунам. агар ки ӯ дар ҳақиқат ин корро кардан хоҳад, пас ма дар ҳамин ҷоям. мо бо ӯ дар як меҳмонхонаем, ӯ маро ёфта метонад. агар ки ӯ хоҳад, ма ҳатто рақами ҳуҷраи худро медиҳам, аммо ма фикр мекунам ки ӯ танҳо воҳима мекунад. авоиди худи муҳориба боша, пас ма дар якум раунд ӯро ба замин афтонда ба пушти ӯ баромада ӯро нафасгир мекунам, гуфтааст Стерлинг. дӯстон, бояд гуфт ки байни ин ду шахс дар ҳақиқат душманӣ вуҷуд дорад ва мову шуморо дар ҳақиқат муҳорибаи дурахшон интизор аст. аммо пеш аз ин муҳориба, моро аз ҳама муҳорибаи машҳури ин турнир, муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс интизор аст ва онҳо аллакай дар меҳмонхона якум вохӯрии худро гузаронда каме суҳбат карданд. ма қувваи туро ҳис карда истодам, ту ба қувватӣ. ма ин чиза боз дар муҳориба нишон медиҳам. ба ин чиз сахт умедворам бародар. албатта нишон медиҳам. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем дар вақти вазнкамкунӣ, фарқият байни онҳо на он қадар калон аст, аммо фарқияти ҳақиқиро мо рӯзи муҳориба мебинем. ва ман фикр мекунам ки Ҳамзат ба монанди ҷангварони вазни ним вазнин ба муҳориба мебарояд. ҳозир бошад дӯстон, биён мебинем ки дар суҳбат бо журналистҳо онҳо чӣ гуфтанд ва оғоз мекунем аз Гилберт Бёрнс. мебинем ки муҳориба чӣ гуна мегзарад. ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки ман чӣ гуна баромад мекунам. агар ки ман Чимаевро фавран шикаст дода тавонам, пас фикр мекунам ки ман сазовори реванш бо Усман мешавам. агар ки ин кор нашава, пас ман маҷбур мешавам ки бо дигар ҷангвар муҳориба гузаронам. ман кӯшиш мекунам ки сахт ба пеш назар накунам. дар пеши ман проблемаи калон истодагӣ аст ки ман бояд ин проблемаро ҳал кунам. аммо ма боварӣ дорам ки Чимаевро фавран шикаст дода метавонам, гуфтааст Бёрнс. ва дӯстон, худи Ҳамзат Чимаев боша, аллакай фикри Бёрнсро намекунад ва ӯ дар фикри дигар муҳорибаҳост. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма хеле хурсанд мешавам агар ки ба ман муҳориба зидди Колби Ковингтон ташкил кунанд, аммо ма ба ин чиз боварӣ надорам. ин шахс бо ма ҷангидан намехоҳад. ӯ дарҳол назди пулисҳо меравад. ӯ бо худ пулисҳоро меорад ва Дана Вайтро зиндон мекунанд агар ки ин муҳорибаро ташкил кунанд. ӯ дар суҳбат бо журналистҳо бисёр гап мезанад, аммо дар вақти вохӯрии рӯбарӯ дарҳол ба пулисхона мегирезад.
ӯ шахси хуб нест ва ма фикр мекунам ки UFC бояд ӯро аз ташкилот ронанд. Ӯ буз аст. Ман аллакай чемпионам. Камару Усман бо ма ҷангидан намехоҳад. ӯ ҷарроҳии худро гузаронд. Акнун дар бокс баромад кардан мехоҳад. Леон Эдвардс ки довталаб барои камарбанд аст, бо ягон ҷангвари топ 10 ҷангидагӣ нест. Онҳо доимо ҳар гуна баҳона меёбанд. Ман аллакай чемпионам ва одамо ин чизро медонанд, гуфтааст Чимаев. Дӯстон, хотиррасон мекунем ки имшаб пресс-конференсияи турнири UFC 273 баргузор мегардад, ки дар он иштирокчиёни се муҳорибаи асосӣ иштирок хоҳанд кард. Аз шаби шанбе боша худи турнир баргузор мегардад. барои ҳамин дӯстон дар канали мо обуна шавен, то ин ки аз ҳама хабарҳо якум шуда бохабар бошен. То боздид Хонободу сарбаланд бошен.